Мақомоти Тоҷикистон ҷавонеро дастгир карданд, ки ба кӯшиши таркондани бинои Шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Фархори вилояти Хатлон муттаҳам аст. Як манбаъ дар ниҳодҳои интизомии ноҳияи Фархор рӯзи 11 сентябр ба радиоозодӣ гуфт, ки Баҳриддин Шарофиддинови 38 сола қасд дошт бо маводи таркандаи худсохт шаби 9 сентябр ҳангоми таҷлил аз ҷашни истиқлол биноро мунфаҷир кунад. То ҳол ҷузъиёти бозпурсӣ ва ҳамин тавр назарии вакили мудофиъ ва наздикони Баҳриддин Шарофиддинов дастрас нест. ҳамсӯҳбати мо гуфт, ки ҳоло дар робита ба ин қазия бар асоси моддаи 401 кодекси ҷиноии Тоҷикистон зархаридӣ парвандабош шуда таҳқиқ идома дорад. Ӯ гуфт аз ҷумла дақиқ карда хоҳад шуд, ки Баҳриддин Шарофиддинов шомили кадом гурӯҳи террористӣ аст ва амри таркондани бинои ШКД-ро аз куҷо гирифтааст. Мақомоти Тоҷикистон Носирхоҷа Убайдов, сокини 45-солаи ноҳияи Фархоро тарроҳи аслии ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ дар рӯзи 29 июли имсол дар ҳудуди ноҳияи Данғара донистанд. Дар пайи ин ҳамла 4 сайёҳи хориҷӣ кушта, 3 тани дигар захмӣ шуд. Дар ҳоли ҳозир парвандаи Носирхоҷа Убайдов барои ҷустуҷӯ ба полиси байналмилалӣ ё Интерпол супурда шудааст. Ӯ ба ташкили иттиҳоди ҷиноӣ ва терроризм муттаҳам мешавад. Дар гузашта Мақомоти Тоҷикистон аз чанд кӯшиши ҳамла ё қасди таркондани бинои Шӯъбаи корҳои дохилӣ дар минтақаҳои кишвар хабар дода буданд. Моҳи майи соли гузашта Мақомоти интизомӣ Толибҷон Юнусови 20 сола ва Усмон Бухориеви 18 соларо бо иттиҳоми талоши таркондани бинои Шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ боздошт карданд. ҳангоми боздошт аз онҳо зарфҳои шишагии пур аз сӯзишворӣ пайдо гардид. Соли 2015 низ аз талоши тарафдорони гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ барои таркондани 12 идораи пулис дар Душанбе, Файзобод, Рашт ва Кӯлоб пешгирӣ шудааст.